ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видеои мо аз бозори Корвон. рости видеора ма медонед, дирӯз ба навор гирифтагӣ будам ва имрӯз бозор нарафтам. аз сабаби хеле ки касе дар Тоҷикистон бошад медонад имрӯз барф боридам, хеле дига бозор нарафтам. гумон карда будам ки видео нест, то ин ки барои шумо пешниҳод кунам. ҳозир ма дуромада мисол галереяра мебинам ки 3-4 видеое ки монтаж кардагӣ нестам будай ва имрӯз тӯли рӯз ҳамаша ма чӣ мекунам, монтаж карда пешниҳоди шумо мегардонам. марҳамат анами чи ламираже ки мебинед, дизайнерски сангчо, кати сангчои майда, ҳамашон нархошон 160 сомон. нархи донаш касе ки бисёр мегира метавонед ки бо нависед, арзон мешава. беҳад хушрӯ. ин видеоро аз бозори Корвон, тарафи пажарка, нулевой дарвоза, якум ряд ма ба навор гирифтагиам. рости бисёрай бозор дар намин ламираш, беҳад бисёрай. махсус ами якум ряде ки ма ҳар видеода мегӯм барои шумо, хеле зиёдай ламиражо, вале дар бисёр ҷойҳо мисол сангошон дигар хелай ё ин ки сифати ламираж дигар хелай. хулас вақте ки хитон бо бозор омадед, хушрӯтарак метавонед ки муқоиса кунед. касе мисол ами имконияти омадан дорад дар Тоҷикистон боша, бо мо бош.